салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон, падарон ва модарон, айни ҳоли аксое ки шумо мебинен, як нафаре ҳаст ки як бародари мо дар Самара зиндагӣ мекарда, яъне бехонаву бедар ва хоҳиши ба Тоҷикистон рафтан доштай. Аи чиз бародарои азиз, мо бохабарем ва мо бо он нафарое ки мақсад ин аксҳоро ба мо равон кардан, мо ҳам суҳбат шидем ва фаҳмидем ки бародари мо шиноснома надоштай ва барои возвращени народина гирифтан ва ин бародарро равон кардан ба мо якчанд рӯз мақсад дар корае ки мо шахсиятиро бояд маълум кунем. Падари ин дар кай ва дар куҷо таваллуд шудааст, модари ин нафар кай ва дар куҷо таваллуд шудааст ва худи он ин нафар кай ва дар куҷо таваллуд шудааст. яъне ҳами шахсияти инсонро мо бояд маълум кунем ва баъдан ба мо возвращени народина метан ва иншоаллоҳ мо ин бародарро кӯшиш мекунем ки равон кунем. Гарчанде ки як камтар мушкила ине ки мо кӯшиш мекунем ки мақсад ҳамин бародарро равон кунем ва баъдан аз натиҷаи кор дар видеои оянда иншоаллоҳ шумо бохабар мешед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.